студияи марказии радиои Озодӣ аст ва дар барномаи имрӯз 5 июл ин мавзӯъҳоро дорем. мушкилот ҷой дорад. Коршиносони Созмони Милали Муттаҳид ҳамроҳ бо ҳукумати Тоҷикистон ҳазорон нопадидшавиро таҳқиқ мекунанд. бартарӣ ба мошинҳои кӯҳна ҳатто баъди манъи воридоти мошинҳои истеҳсолӣ то соли 2005 ба Тоҷикистон талабот ба ин воситаҳои нақлиёт боқӣ мондааст. Opel бисёртар мақбул аст, барои ки ҳам ҳисоби запчастхарию ва ҳисоби мисол расходе ки мисол вай мекунад дастрас мебошад барои. ва Фаронса ба Покистон ёдгориҳои таърихии рабудашударо бозпас дод. Ин ёдгориҳо моли асри 3 пеш аз милод буданд. мо бо танзими интиқоли ёдгориҳо ба Покистон машғул буда, ҳатман онҳоро дар беҳтарин музейҳои покистонӣ намоиш медиҳем. аммо шурӯъ мекунем аз як хабари дигар. додгоҳи гарнизони ҳарбии Душанбе як масъули корхонаи дузандагӣ ва 4 соҳибкори дигарро бо маблағҳои гуногун ҷарима баст. ин афрод ба қочоқи либоси ҳарбӣ ва аз худ намудани миллионҳо сомонӣ айбдор дониста шуданд. дар ҳукми додгоҳ омадааст маҳкумшудаҳо матои арзон ворид намударо тавассути ширкатҳои ватанӣ бо нархи барзиёд ҳуҷҷатгузорӣ намуданд. сипас барои таъминоти сохтори вазорати дифоъ, қушунҳои сарҳадӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаву мудофиаи гражданӣ либосҳои ҳарбиро пешниҳод карданд. ба ҳамин тартиб раҳбари корхонаи дузандагӣ Машура Мирзобоева 85 000 сомонӣ ҷарима шуда барои 4 сол аз ҳаққи фаъолият дар вазифаи давлатӣ маҳрум гардид. имрӯз гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид оид ба нопадидшавиҳои маҷбурӣ дар поёни сафари 5-рӯзааш ба Тоҷикистон изҳорот пахш кард. дар ин изҳорот омадааст коршиносон натавонистанд маълумоти расмиро ба даст оваранд, дар ҳоле ки ба қавли онҳо ҳазорон нафар нопадид шуда боқӣ мемонад. дар ин сафар гурӯҳи корӣ бо мақомоти Тоҷикистон, хешовандони нопадидшудаҳо, ҳуқуқшиносон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқот карданд. ҳамкорони мо имрӯз дар нишасти матбуотии гузоришгарони Созмони Милали Муттаҳид дар Душанбе ширкат доштанд. гурӯҳи корӣ оид ба нопадидшавиҳои маҷбурӣ аз ҷониби комиссияи Созмони Милали Муттаҳид таъсис шуда, нахустин бор аз Тоҷикистон дидан кардааст. сафари ин гурӯҳ ба Тоҷикистон аз 1 то 5 июл идома кард. ин гурӯҳ хостори таъйини муҷозот ба шахсоне шуданд ки дар нопадидшавии ин гуна ашхос даст доранд. вазъияте бояд эҷод шавад ки падидаи нопадидшавии иҷборӣ дар мавриди тафтиш ва таҳқиқ монанди дигар ҷиноятҳо, монанди куштор, одамрабоӣ ва маҳрумсозии худсарона аз озодӣ мутобиқи онҳо дар назар гирифта шавад. мутобиқи маълумоте ки мо гирифтем ва як қатор ҷонибҳои манфиатдор ки мо мулоқот кардем, ин ҷо якчанд парвандаҳое вуҷуд дорад ки шаҳрвандони Тоҷикистон, асосан мухолифони сиёсиянд ки дар хориҷа қарор доранд ва ба таври зӯрӣ ба Тоҷикистон оварда шуданд. дар баъзе ҳолатҳо ин шахсон дар боздоштгоҳҳои Тоҷикистон пас аз як давраи кӯтоҳи нопадидшавӣ зоҳир шуданд. ҳанӯз боз ҳам мавридҳое ҳастанд ки ҷои будубоши онҳо номаълум боқӣ мемонад. дар остонаи сафари ин гурӯҳ фаъолони ҳуқуқи башар гуфтанд ки шурӯъ аз соли 2005 замоне дар Москав нопадид ва дар боздоштгоҳи Тоҷикистон пайдо шудани раҳбари вақти ҳизби демократ Маҳмадрӯзӣ Искандаров аз 9 то 15 ҳодисаи нопадидшавии ғайриихтиёрии шаҳрвандонро сабт карданд. матраҳ шудани мавзӯи нопадидшудаҳо дар ҳолест ки мақомот дар Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ тасдиқ накарданд ки таҷрибаи нопадидшавиҳои маҷбурӣ ва ғайриихтиёрӣ вуҷуд дорад. гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид оид ба нопадидшавиҳои маҷбурӣ мегӯяд, бо як боздиди мухтасар аз зиндони ваҳдат ҳам дидан кард ки моҳи майи соли ҷорӣ дар он ошӯб шуда буд. мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш медод. ҷоиз ба таъкид аст ки мавзӯи таҳқиқи гурӯҳи корӣ солҳои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистонро низ дар бар мегирад. дар ин солҳо ба қавли мутахассисони Созмони Милали Муттаҳид чанд қабри дастаҷамӣ бознашуда вуҷуд дорад. аъзои ҳайати намояндагони гурӯҳи корӣ мегӯянд Тоҷикистонро бо баъзе умедҳо ва нигарониҳои ҷиддӣ тарк мекунанд. رو میاریم به موضوع دیگر. روز 4 ایول президенти روسیه ولادیمیر پوتین اظهار امید کرد که حکومت ایتالیا به رفع تحریم مسکو از طرف رهبران نوی اتحادیه اروپا کمک خواهد کرد. دورنما دائما وجود دارد. ما در چند ساحه کارشریکی طبیعی هستیم.
ما از نقطه نظر جغرافی نزدیکیم. پایه تمدنمان یگانه است. از این رو در مسئله احیای روابط هیچ مانعی کس ناگذار نمی‌بینم. تکرار میکنم که این مسئله به کارشریکان اروپایی ما وابسته است. روز پنجشنبه در چارچوب سفر یک روزه رهبر روسیه در شهر روم با سروزیر ایتالیا جوزپه کونته، پرزیدنت این کشور سرجیو ماتارلا و پاپ روم فرانسیسک دیدار و گفتگو داشت. پوتین میگوید تحریم اتحادیه اروپا بر روسیه اذیت میرساند، ولی کشورهای اروپایی نیز از تحریم زیان مالی میبینند. بعضی رهبران حکومت روزگارای ایتالیا جانبداری برهم دادن تحریم اقتصادی روسیه میباشند. منع واردات ماشین‌های استحصالشان کهنه در تاجیکستان طلبات نسبت این گونه واسطه نقلیات را در کشور از بین نبرد. گذشته از این نرخ ماشین‌های کهنه بلندتر شده است. انتخاب اکثریت راننده‌های توجیک تا هنوز بر سر ماشین تمغه اوپل می‌افتد. این ماشین ساخت آلمان هرچند دست دوم است، در مقایسه با ماشین‌های دیگر از محبوبیت برخوردار می‌باشد. زرانگیز نوروزشو و شادمانی تیم بازار ماشین‌ها را در دوشنبه آموختند. зафар кулобиев мошинашро ба истиқболи харидорон омода мекунад. ӯ ду мошини опели истеҳсоли то соли 2004-ро тоза вориди мошинбозор кард. бовар дорад дар нахустин рӯзи савдо харидори худро пайдо мекунанд. иншоалло ҳам як рӯзи зиёд намекашад. ҳамин тайёр мекунем медрори ё тезтар мегирам. яъне талабот ҳаст бисёр. ҳо ин мошинае ки содатар ки ҳаст аям ҳисобаш. дар як соли ахир нархи мошинҳои кӯҳна ва истеҳсоли солҳои то 2005 30% гарон шудааст. ҳоло дар мошинбозори душанбе нархи опели истеҳсолаш то соли 2001-2002 ки то 30,000 сомонӣ арзиш дошт ба 40,000 сомонӣ расидааст. мерседесҳое ҳам ки қаблан бо арзиши 80,000 сомонӣ хариду фурӯш мешуданд, ҳоло беш аз 100,000 сомонӣ арзиш доранд. сабаби қимат буданаш дигар нестай. аями ҳисоб аки ҳами кофта меорем запчастҳои нав зада меорем мефурӯшем. и 30,000 ай 97 сол ай ё 50,000 ай. тоҷикистон моҳи феврали соли 2018 воридоти мошинҳои истеҳсолашон то соли 2005-ро манъ кард. сабаби ин иқдом ҳифзи муҳити зист гуфта шуд. баъд аз ин қарор ба гуфтаи тоҷирон нархи ин мошинҳо боло рафт. мошинҳои истеҳсоли олмон хусусан тамғаи опел дар тоҷикистон аз ҳама хушхарид ва мавриди писанди ронандагон аст. бархе аз тоҷирон мегӯянд ҳанӯз ҳам ин навъи мошинҳо дар шакли қисмҳои эҳтиётӣ вориди тоҷикистон мешаванд. با وجود آنکه واردات ماشین‌های استحصالشان تا سال 2005 به کشور منع است، ولی طوری مشاهده می شود در ماشین بازار بیش از نصف ماشین‌های فروشی را همین نوع ماشین‌ها تشکیل می‌دهند و طوری همینجا با ما گفتند بازار این نوع ماشین‌ها هم به فرق از ماشین‌های گرانبها و نو گرمتر است. با باور تاجران و رانندگان به فرق از ماشین‌های نو در شرایط تاجیکستان استفاده ماشین‌های کهنه قلای و کم خرج است. خریداران این نوع ماشین‌ها هم قشر میان حال اهالی هستند. این مثلا ماشین‌های اوپل کاروانایی که میباشد که این در همینجا بسیارتر دیده می شود. اکثریت مردم دهخان، مردمایی که صاحب کارن و زمین دارن، اصلا توجه آنها بهتر به همین نماد ماشین‌ها است. باز شخصانی هستند که دیگر ماشین‌ها رو ماشین‌های خیلی هستند که سرعت نوکیشون بلند است، کامفورتشون زیاد است. خیلی با اکثریت دیگر آدمایی که مبلغ زیادتی دارن با هم ماشین هم دارن. دوستداران ماشین‌های نو و زمانوی بیشتر به ماشین‌های استحصالی کوریا برتری می‌دادند. نرخ این ماشین‌ها در قیاس با ماشین‌های کهنه در یک سال اخیر به تغییر باقی مانده است. ارزش باج گمرکی هم برای ماشین‌های نو در یک سال اخیر پایین رفته است. 20 تا کیا را 20 میگیرن. کیا نرخش ارزان‌تر از نظر بر تویوتا را. چقدر است نرخش 180,000 سوم. ارزوی خریداری ماشین‌های نو و زمانوی را در تاجیکستان البته اکثریت دارند، اما با توجه به جیب و امکانیت میگویند هنگام خرید به ماشین‌های کم خرج و کهنه‌تر برتری میدهند. اگر امکان داشته باشم برای من اوپل بسیارتر مقبول است، برای که هم حساب زبچست خری و حساب مثال رسخودی که مثال باید میکند دسترس میباشد برای من.
ба тоҷикистон аксаран воситаҳои нақлиёти дасти дуввум ворид мешаванд ки арзиши гумрукии онҳо нисбат ба мошинҳои нав хеле паст аст. нақлиёти автомобилӣ асосан аз кишварҳои иттиҳоди аврупо, имороти араб, амрикову кӯриё ворид карда мешаванд. бино ба маълумоти хадамоти гумрук, дар соли 2017 ба тоҷикистон бо маблағи 216.3 миллион доллари амрикоӣ мошин ворид гардидааст. бинандагони азиз, радиои Озодӣ озмуни беҳтарин видеоро зери унвони деҳи ман роҳандозӣ намудааст. хоҳишмандон бояд дар навори 1 дақиқаи деҳаи худро ба ҷаҳониён нишон бидиҳанд. аз табиат, одамон, зиндагӣ, мушкилот, ҳама чизи аҷоиби деҳаи худ дар ин навор нақл кунанд. наворҳои худро метавонед бо WhatsApp, имо, Telegram ва ё саҳифаи радиои Озодӣ барои мо бифиристед. муаллифи наворҳо бояд худи шумо бошед. ғолибонро ҷоиза мунтазир аст. алорағми мухолифати мақомоти Миср дар шаҳри Лондон муҷассамаи шоҳ Тутанҳамун ки шояд 3000 сола аст ба маблағи 6 миллион доллар ба фурӯш рафт. мақомоти Миср талаб карда буданд ки муҷассама ба ин кишвар баргардонида шавад. музоядаи Кристи мегӯяд ки муҷассама соли 1985 дар шаҳри Мюнхен аз дасти тоҷирӣ харида шудааст. ба фарқ аз Лондон, Фаронса садҳо ёдгориҳои таърихиро ба макони аслиашон бозпас дод. Хиромон Бақозода бо тафсилоти бештар. мақомоти Фаронса дар як маросими ботантана 445 ёдгории таърихиро ки аз вилояти Балуҷистони Покистон рабуда шудааст, ба соҳибони аслиашон баргардониданд. ин воқеан як лаҳзаи хос барои Покистон аст. ин лаҳзаи таърихӣ ва эҳсосотӣ барои мост. мо ҳис мекунем ки як пораи меросамон ба ватан бармегардад. соли 2006 ходимони гумрук дар фурудгоҳи Париж чанд контейнери ёдгориҳои таърихиро ки ба яке аз галерея ё намоишгоҳҳо фиристода шуда буд, мусодира карданд. номи ин намоишгоҳ ошкор нашуд, вале гуфта мешавад ки ин муассиса ба пардохти ҷаримаи ҳангуфте маҷбур шуд. сипас ҳафриётшиносон ташхис намуданд ки нигораҳои асри биринҷӣ аз вилояти Балуҷистони Покистон ба Фаронса фиристода шуданд. нигораҳое ки ба Покистон баргардонида шуданд ба ёдгориҳои таърихии шабоҳат доранд ки дар асри 3 пеш аз милод истеҳсол шуданд ва онҳоро аз қабристони вилояти Балуҷистони Покистон ба яғмо бурдаанд. Балуҷистон бахше аз тамаддуни канори руди Ҳинд будааст ки аз асри биринҷӣ, яъне тахминан 3 то 5000 сол пеш вуҷуд дошт. қабристонҳои он давра ҳадафи қочоқчиёнии ёдгориҳои таърихӣ шудааст. бузургтарин мушкил барои мероси ин минтақа аст. ин амалро на танҳо қочоқчиён, балки бозор низ ташвиқ мекунад. дар Балуҷистон ин нави дуздӣ зиёд ба чашм мехӯрад. мутаассифона тамоми иттилои антропологиву биологӣ дар бораи мардуми инҷо ва тарзи дафни мардум имрӯз беному нишон шудааст. солҳои ахир Фаронса ёдгориҳои таърихиву фарҳангиро ба чандин кишвар аз ҷумла Миср, Перу ва Бенин баргардонид. ёдгориҳои таърихие ки ба Покистон баргардонида шуданд, ба зудӣ дар намоишгоҳҳои ин кишвар зуҳур хоҳанд кард. мо бо танзими интиқоли ёдгориҳо ба Покистон машғул буда, ҳатман онҳоро дар беҳтарин музейҳои покистонӣ намоиш медиҳем. тахмин меравад ки дар бозори сиёҳ арзиши ин нигораҳо ба 157 000 доллар баробар аст, вале эҳтимол барои худи Покистон ин ҳама мавод бебаҳо будааст. расонаҳои бритониёӣ менависанд Ойсултон Назарбоев, набераи Нурсултон Назарбоев, президенти пешини Қазоқистон, дирӯз дар додгоҳ газидани пулисро рад кардааст. ба навиштаи расонаҳо, Ойсултон Назарбоев талош дошт худкушӣ кунад ва пулисиро газид ки мехост ӯро наҷот бидиҳад. Назарбоев дар ҳамла ба Роса Сембрук айбдор мешавад. гуфта мешавад Ойсултон Назарбоев писари Дариға Назарбоева, духтари президенти пешини Қазоқистон аст. бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. аз он ки то охири барнома моро ҳамроҳ будед ташаккур мегӯем ва ҳамин гуна даъват мекунем ки навору гузоришҳои ҷолибро аз канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео тамошо кунед. вебсайти радиои Озодӣ низ дар хидмати шумо бинандаи азиз аст. www.ozodi.org. барои якояки шумо исроҳати хуб мехоҳем ва то мулоқот дар ҳафтаи нав. худо нигаҳдор.